Doakan kepada Bapak Haji Arif Rohman serta Ibu Hajah Sri Setiorini selamat atas Assalomualaikum va rahmatullohi va barakot. ҳамватонони азиз, имрӯз 23 феврал рӯзи таъсисёбии артиши миллӣ. ин рӯзро ба тамоми мардуми сарбаланди тоҷикистони азиз, ба тамоми шермардони ватан ки барои ҳифзи марзу буми тоҷикистони азиз ҷонисориҳо доранд, табрику таҳният гуфтанӣ ҳастам. дар хонаи худо ҳастам ва дилам барои ватанам гул мезанад ва ҳама вақт дар бораи ватанам, дар бораи сарзамини ватан, дӯстдории ватан гӯшаимун аст, дуогӯ ҳастам. аллоҳи меҳрибон ин шермардони ватана умри дароз, тани саҳат, мағзи солим, хушиҳои зиндагиро насиб рӯзӣ гардонад. аллоҳи меҳрибон дуогӯ ҳастем ки тоҷикистони азизу сарбуланди мара то рӯзе дунё бино аст пешрафтаву тараққӣ карда, сулҳу амният, сулҳу субот дар тоҷикистон пайдо бошавад. ҳиммати фарзандои бароманди миллати тоҷика, ҳиммати исломдӯстишона боз ҳам зиёду зиёдатар бигардонаву мо пирони кор, пирони рӯзуроста дар куҷое бошем, дар кадом давлате бошем, дар ҳаққи модар ватан дуогӯ ҳастем. аллоҳи меҳрибон ҳамамуно ба муроду мақсаду орзуе ки дорем барасонамон. аллоҳу акбар. рӯзи таъсисёбии артиши миллии ҷумҳурии тоҷикистон ба шумо муборак шавад. бародарони азиз, салому дуруди бепоён аз гирди хонаи Аллоҳ ба шумо бародарони қандам.